президенти Русия Владимир Путин ба аксулъамали мақомоти Беларус дар муқобили эътирозҳои пас аз интихоботӣ баҳои баланд дод. рӯзи 27 август дар суҳбат бо телевизиони давлатии Русия Россия 24 Путин гуфт, кишвараш ба ҳаводиси ахири Беларус бидуни ҷонибгирӣ назар мекунад. ӯ афзуд, дар ин робита Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Иттиҳоди Аврупо беш аз Русия фаъолтаранд. дар айни замон Путин иброз дошт, ки кишвараш барои кӯмак ба Беларус омода аст. Александр Григорьевич попросил меня сформировать определенный резерв из сотрудников правоохранительных органов. Александр Григорьевич аз ман хост як воҳиди эҳтиётӣ иборат аз ходимони нирӯҳои ҳифзи ҳуқуқу тартиботро ташкил кунам. ман ин дархостро иҷро кардам. мо ҳамчунон ба мувофиқат расидем, ки то замони зери назорат будани вазъ аз он истифода нашавад. агар унсурҳои экстремистӣ зери шиорҳои сиёсӣ ба ғорату оташ задани биноҳо, идораву банкҳо даст зананд, он гоҳ аз ин нирӯ истифода бурда хоҳад шуд. Машины, дома, банки, пытаться захватывать административные здания и так далее. дар идомаи мусоҳиба президенти Русия аз мақомоти Беларус ва мухолифин даъват кард, ки буҳрон дар робита бо интихоботи баҳсбарангези 9 август ва таъқиби бераҳмонаи эътирозҳои баъди интихоботиро аз роҳи сиёсӣ ҳал кунанд. эътирозҳои бидуни таваққуф ва коршиканӣ дар муассисаҳои азим иқтисоди Беларусро зери фишор қарор додааст. президенти Беларус Лукашенко 27 август бо ишора ба ваъдаи $1 миллиард қарз аз Москав таъкид кард, ки имкон намедиҳад қурби рубли беларусӣ поин шавад.